Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Влоги имрӯзаам ман аз ҳамин уборка оғоз мекунам. Камтарак биспорядок хона, то кӯдако кати берун баромадам, то гашта даромадам ки бо хона биспорядок шуд. Набошад уборка кардагӣ будам саҳари барвақт. Писарчам хоб коляскаш ба, духтарчам ҳисобашо намеёвад, ин тараф мерад, он тараф мерад. Wi-Fi кор накардааст, телевизор Wi-Fi ба пайваст. На мультикаш аст. Ҳам духтарчаи ман ҳам хеле духтарча ки вообще боз намекунад. Вообще на игрушкаш кати ягон чи боз намекунад хона, ё ки мультик, ё ки ман кати боз мекунад. Ҳам хеле рӯзо мо намегузаронем. Ду бор берун прогулка мебуроем. Агар ки ягон магазин ягон ҷо бо набаромадагӣ шавем, хеле прогулка ду бор мебуроем. Баъд ман кати боз мекунад. Расм мекашад, боз мекунад игрушкаш кати, лекин худаш боз намекунад. Ягон бор нашудааст ки ҳам хеле худаш шинаду игрушкаш кати боз карда шинад набуд хеле ягон бор. Аз ҳамин хурдиш ҳам хеле фақат ман кати боз мекунад. Ман овора бояд кунам ё ки мультик ё ки прогулка, ҳам хеле мегузарад вақтамон. Писарчам бедор шуд, ман бедор кардам, аниқтараш мебинам бедор намешад, курткаш ба арақ зер накунад гуфта гирифтам. Ҳами хеле духтаро камтарак коромона кардему, бо кати духтарчам берун баромадам. Писарчама дадаш кати мондам ва ё шабона кор будан, омадан аз кор, бо имшаб кор рафтанашон дар кор. Барои ҳамин ҳам хеле камтарак хоб рафта хестан. Ин духтарчама гирифтам баромадаму, писарчама дадаш кати монда. Вай кати ман бо магазин бояд равам. Барои ҳамин аввал инаша бировардам. Баъд медарораму, писарчама гирифта мебаравам. Баъд ҳар душ кати магазин баромада намешад. Кати шавҳарам рафтан фақат вақти выходной бошад, ҳамомон мерем, набошад ман ё ки шавҳарам худашон меран. Ҳозир гуфтам камтарак ҳавои тоза бироему. Баъд кати ваяш оҳистаак баромада равам. То шавҳарам кор рафтанашона бояд рафта биём, баъд ягон чи тайёр кунам барои ужин, баъд ҳам барои гирифта рафтани шавҳарам кор гирон меран. Манту каданӣ будаму, лекин манту имрӯз намешад, барои ки камтарак маззаш нест. Писарчама фақат даст ба бардошта гаштан дар кор. Мантуи кораш бисёр, барои ҳамин имрӯз манту карда наметавонам. Духтаро ман биромадам берун, духтарчама мондаму ин майдача гирифта биромадам. Ҳамҷа хобаш бурданаш дар кор. Ҳозир хоб нарафтагӣ буд хона баям. Ҳеҷ не ки хобаш барад берун ба камтар калон шудагӣ. Ҳамин дирӯза как мебировардам берун ба хоб рафтагӣ бошадам. Берун ба ҳамто ки биромад уже чашмоша маҳкам мекард, хоб мерафт. Ҳозир бедори шидасан, ҳамҷа чашмоша кушодам. Духтаро магазин даромадам, биромадам ки аллакай торикча шудааст. Рӯзо тез торик шудааст. Ҳозир барои ҳамин камтарак даромадам. Ҳамин ним соатам нагаштам, мумкин ки магазин ба ки уже торик. Ҳозир мерам, соат уже 6, соати 7:30 бояд шавҳарам биромада раванд корба. Уже авқотам тайёр, барои шавҳарам тайёр кардам уже. Ҳозир барои худамон бо ягон чи тайёр карданам дар кор. Ман тезакак тайёр карда мондам, чтоб корба гирон баранд. Инҷа ай магазин булочка гирифтам, булочкаи творожный, лимон кати творог булочкаш. Ҳамин магазини печёрочка фақат мегирам. Сафия кати худам ба духтарчамам нағз мебинад ҳамин булочкая. Ҳозир биромадам, ду се чиз дар кор буду. Баъд ҳамин булочка гирифтам, свежо будааст, бегонӣ. Хоб рафтааст инҷа коляска ба. Ҳам хеле духтаро. Духтаро ман уже хона омада расидам. Имрӯз мош биринҷ пухтам. Мош биринҷа духтарам нағз мебинад. Имрӯз пухтам манам нағз мебинам, лекин шавҳарам қай нағз намебинад. Мош биринҷа фақат вақти мош биринҷ кунам, барои шавҳарам ягон чизи дигар мепазам. Ба ёям мехӯронад, лекин ман медонам ки қай нағз намебинад. Барои ҳамин корашон ба дигари чи пухта додам. Баъд худамон ба ҳамин мош биринҷа пухтам имшаб. Инҷа духтарчаам кади додарча шиштааст. Ҳар душ нағз боз мекунад, нағзу, лекин духтарчаи ман камтарак апасная. Яки гуфта намешад да, ягу бардоштанаш мумкин додарчаша. Динами хеле монда рафтам магазин, кати писарчам рафтам, ин дадаш кати шидагӣ буд духтарчам ки болои слайм
слайм боз мекунад ко кудако. Болои ҳамон слайма хобаш бурда мондааст. Ҳамин сараш ба амҷаш ба часпидагии слайм гирифтам, шуштам, шона кардам, хушрӯ карда рафту, лекин ҳозир қоқ шуд сараш, ки мебинам камтар мондагии ҳамон слайма. Бояд ман бо як бори дига тоза карда шӯяму шона кунам. Шонаи майдача, майда дандон бояд гирам кеш то ҳамаш тоза шавад. Ин бозичаша фақат боз мекунад ин писарчам. Бозичаи хеле латтагини камтарак овоз мебарад. Шуршавая игрушка. Ҳамина мегирад, фақат бози карда мешинад. Камтарак калонтар шавад, баъд ягон пагримушкои вазнинтарам метиҳам. Духтарчам бошад, ҳамин хел чизое боз мекунад. Қадар игрушкаш бисёр, ҳамин чизои скотчу, наклейкаю, ҳам хел чизои бисёртар боз мекунад. Барои ҳамин вақте ки мана камтар зиқ кунад, ман скотча гир мегум, скотча мегирад, бози карда мегардад. Хай худо хоҳад, мана пагаи дигар бояд садик равад. Рӯзи душанбе як бор телефон карда мепурсам, карташ туғрӣ шуд, ми нашуд. Агар ки туғрӣ шудагӣ бошад, рафта гираму, баъд справка гирем рафташ, то ин духтарчам дуруст шуд гуфта, барои ки ин камтар сулфа кардагӣ буд, больничник шудагӣ будем, ҳоли больничникмона маҳкам накардем. Барои ҳамин пага ба фикрам, пага бояд апам кати равему, фаҳмем чӣ гапу кор. Ина бинед ангуру чӣ қадar хушрӯ. Ангура фақат ман мехӯрам. Духтарчамам нағз медид ангура, лекин ҳозиро нахӯрдост. Фақат себ, банан, ҳам хел. Ангура фақат ман мехӯрам. Ҳозир камтарак корома бинаму, баъд рафта кино тамошо карда иснем ангур хӯрда. Ҳам хел. Ама корома кардам, просто фақат пеш аз хоб бояд полоя шакида, хушрӯ карда, пок карда, баъд хоб равам. Писарчама хоб мондаму, лекин медонам ки ҳозир дарав мехезад вай. Барои ҳамин тезтаракак бояд корома карда гирам. Камтарак стирка буд, ҳамна стирка сартияму. Сушилкава кашол кунам даравакак. Хоб будагишба. Духтаро имрӯз влоги ду рӯза влог. Поликлиника омадем. Ҳамҷа шитиам аз сабаби ки мо больничный баромадагӣ запис карда намешад кӯдакоя. На ин писарчама, на духтарчама. Ҳозир ҳамҷа омадем кати апамам духтарчашона гирифта омаданд катимон. Ҳамамон омадем ҳамҷа истоданд кӯдако. Мо очередь гирифта пойда истодем. Кай очередмон мебиёд, барои ки инҷа по записи як одам медарод, без записи якте дигар аз қафои запис. Ҳам хелда по очереди як бор запис, як бор без запис. Получается ҳозир мо истоданамон дар кор. Чанд 4 кас 5 кас по записи. Ман запис накардагӣ. Ҳамин кати мумкин ки 1 соат мо ҳамҷа истем, чтобы очередамон биёд. Ҳеҷ гап не. Меистем камтарак. Ҳамина тезтарак больничноша маҳкам кунам. Ин дафъаш ин хеле напоем, набошад бе запис биёем, ам хеле пойда гаштан дар кор чанд соат то вақтамон мебиёд ки духтарчаи апам, духтарчаи худам ҳардушон шитиянд. Ҳозир мана ҳамаи одамое ки записаш бурд, бе записаш буд, ҳамаш бурафтан. Макун навбати мо. Як кас ҳозир дарун ба даромдагӣ. Инҷа мо пойда шитем. Тезтарак дарому нишон тиям, духтарчама мебинад. Агар ки соз шудагӣ, гулиш тоза, сурхиш рафтагӣ гӯяд, баъд больничнамона маҳкам мекунад. Без проблем, баъд запис карда метонем. Любой духтур ба без записи агар биёи ганда, барои ки духтаро инҷа мешинанд. Агар фаҳманд ки без запис омдагӣ, мы по записи гуфта сар мекунад вайша. Мегӯяд без запис бошад, пойда ист гуфта. То гапата гузаронда, то медарои ки чанқа гап гурезӣ месиад. Духтаро ина бинед нон, ҳамин хеле нона ман ягон бор намегирифтам. Фақат нони 30 рубля, нони обӣ фақат мегирифтем. Имрӯз ман сухафрукти рафтагӣ будам. Пеши сухафрукти ҳам хеле нони роғанин мефурӯхтааст. Роғанини ба маза, ин хеле арахис гирифтам. Арахиси вай сафед ширини. Чӣ мегӯяд ина номашо даже намедонам. Биромадем аз поликлиника, даромадем, духтур дид, ҳамаш нағз гуфт. Ин дафъаш бояд барои карта гирифтанӣ равам.
картая пур карданаш дар кор, прививкое ки гирифтагӣ ҳамаша картаи садикашба бояд гузаронад. Заведующая бояд печать монад барои вай карта. Баъд ҳамун картакати ман духтарчамкати справкаша мегираму мерам духтур. Баъд намаш чӣ мегӯд вая медсестраи худи садикаш бо як бор проверка мекунад. духтарча соз мегӯд, баъд мегирифтааст, группа медаромдаст. ҳамхел ҳа худо хоҳад мебинем ин ҳафта рӯзои сешанбе хай дери дераш чоршанбе мерафтагист ужаи садикба. ҳамхел манам камтар озодтар мешам, графикамо нағз мешад, барое ки ҳозир график гуфтаи гап нест ва апише без графика саҳар камтар дертар мехезад, то 9 то завтрак мекунад, уже 10 мешад, 11 мешад, то прогулка 1 соат 1.5 соат, богашта медароем, обед мекунад. ҳамихел кашола шуда вақти обеди хобаш соати 2:30-3 мешад. шабам ҳамихел дер хоб мерад, 11:30, 12, 12:30, даже якам мешад баъзи вақт хобонда наметавонам. барои ҳамин садик ҷои нағз барои кӯдако развиватсия мекунад, мехонад, ҳамаи короша ҳамҷо буд мекунаду монда шуда мебиёд хонаву ҳамхел нағз ябор равад канӣ чӣ гап мешад. ҳама вақт дар пеши ҳамин площадка мегузарем. ин площадкаи доми мо не, доми мо камтар дуртар, поёнтар. ҳамин площадка мегузарем, фақат ҳаминҷа биё мегӯем, биё равем, ҳаминҷа фақат ман кашола када мерам, мегӯм ин площадкаи мо не, биё боло буроем, фақат кади кӯдак ман баробар мешам. ҳамин рӯз гуфтам биё майли шуд дароем ҳамин домба. ҳамин площадка бошад, ҳамин площадка ябор бозӣ кунад, дилаш ба армон намонад. баъд мерем хона. камтарак борон боридостагӣ буд, лекин борон ҳозир монд. ҳамхел камтар бозӣ кунаду баъд биромада равем. пеши хона площадка ҳаст, дута площадкаи хушрӯ ҳаст. аз ҳамаи ҳамин домо гузашта мерем, ҳамаи домово площадкааш ҳасту, намедонам ягон бор дигар площадкао ба не имин ҳамин площадка биё дароем мегӯд. ба фикрам горкаҳои розовиш ҳаст, ҳамон ба ми намедонам. биё мегӯм пеши хона равем, ҳамҷо площадкаҳои калони хушрӯҳа ҳамҷо бозӣ мекунем. мегӯд нет, ман ҳамҷо мебиём, як бор равам, як бор качелӣ кунам. гуфта гирифт ҳамҷа даровард манам. хай камтар бозӣ кунад, баъд мерем хона. инҷа писарчам хуб, ҳавои тоза, баъди борон бо ҳамин хел ҳавои тоза. ҳаво хуну камтар бошад, лекин либосаша ғавс, акак пӯшондагӣ, либосаи худамон ғавс, писарчамам ғавс пӯшидагӣ, хоб рафтааст. барои ҳамин ҳеҷ гап не камтар бозӣ кунад. баъди борон горко тар. майлаш гуфтам ҳеҷ гап не, омадан бод омадӣ макун. изорчор не промокаемо, ҳеҷ намешад, тар намешад. барои ҳамин рав гуфтам бозӣ кун. ман худам меистам камтар скамейко тар меистам камтар бозӣ кунад, баъд оҳиста оҳиста мерем хона. духтаро, влоги имрӯзаам ба охир мерасонам. раҳмати калон ки бо мо будед. хайр то влогҳои оянда.